салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз сана 17 декабри соли 2022 аст. Шуморо бо қурби асъори тоҷикӣ ва интиқоли маблағ ба бонкҳои мухталифи Тоҷикистон шунос хоҳем кард. имрӯз дар бонки Эсхата 1000 рубли русӣ харид ба 157 сомонӣ ва фурӯш бошад ба 159 сомону 50 дирам баробар шудааст. дар Орион бонк бошад 1000 рубли русӣ харид ба 155 ва фурӯш бошад ба 161 сомонӣ баробар шудааст. интиқоли маблағ ба корти Душанбе Сити аз барномаи Тинькофф 1000 рубли русӣ ба 156 сомону 50 дирам баробар шудааст. Амонатбонк. дар Амонатбонк имрӯз 1000 рубли русӣ харид ба 153 ва фурӯш бошад ба 154 сомонӣ баробар шудааст. Спитаменбонк. дар Спитаменбонк имрӯз 1000 рубли русӣ ба 156 сомону 50 дирам баробар шудааст. Бонки Матин. дар Бонки Матин имрӯз харид ба 159 ва фурӯш бошад ба 161 сомонӣ баробар шудааст. Тавҳидбонк. дар Тавҳидбонк имрӯз 1000 рубли русӣ харид ба 156 сомону 50 дирам ва фурӯш бошад ба 160 сомонӣ баробар шудааст. Алифбонк. дар Алифбонк харид ба 156 сомону 50 дирам ва фурӯш бошад ба 160 сомонӣ баробар шудааст. Бонки Ҳумо. дар Ҳумо имрӯз харид ба 157 сомону 50 дирам ва фурӯш бошад ба 160 сомонӣ баробар шудааст. Имон Интернешнал. дар Имон Интернешнал имрӯз харид ба 152 сомонӣ ва фурӯш бошад ба 156 сомону 50 дирам баробар шудааст. Бонки Оксус. дар Бонки Оксус имрӯз 1000 рубли русӣ ба 156 сомону 50 дирам баробар шудааст. интиқоли маблағ ба Коммерсбонки Тоҷикистон тавассути барномаи фаврӣ 1000 рубли русӣ харид ба 105 сомонӣ ва фурӯш бошад ба 163 сомонӣ баробар шудааст. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. ва каналамон обуна доштанро фаромӯш накунед, то ки аз қурби асрор ҳама рӯза ва сари вақт бохабар бошед. ин наворро ба дӯстонатон ирсол кунед, лайк, комментарияро дар зери ин навор фаромӯш накунед.